салом дӯстони азиз, хуш омадед ба канали омӯзиш ютуб. бародаро, аз рӯи видео фаҳмидем ки видео дар бораи хайри муҳоҷир меравад. бародаро, ман якчанд гапҳо дорам барои хайри муҳоҷир. хайри муҳоҷир, агар ки суханои маро гӯш кардаиста бошӣ, хуб гӯш кун, чӣ мегӯм дар бораи ту. як се савол дорам, саволонда ҷавоб биди ҳатман. нигоҳ кун бародар, ту охирон бор видео кардӣ ки одамо яки якчанд одаморо номошона хати суратошон баровардӣ, сурати мара наровардӣ даоҷа. номи мара гуфтиву сурат ман наровардӣ. хай майлиш, ин як хатогӣ буд. матара ба дигар канал нависондум, ҷавоб додӣ ки надоштум сурата. майлиш, ин мавзӯра яъни ма мекунем. гуфтӣ ки зубора сар кунем. худуд каналот беҳтаринай, худуд одами беҳтарини зубор кадестӣ ва карди зуборот пеш рафт ва мардумда ёрдам шид. аммо каналое ки номбар кардӣ, бобоҷон 88, бале, вай метавона зубор куна. далил официал метавона зубор куна. аммо бародари тоҷик ва омӯзиши ютуб гуфтӣ мо наметавонем зубор карда. барои чӣ бугӯ? нигоҳ кун ҷура. шахсоне ки гуфтӣ ва ё соҳибкоранд ва ё яъне таи дасти ягон кас да кор намекунанд. яъне ҳеҷ ҷода кор намекунанд, шояд кор мекунанд, кори худшона ва ё ҳар вақт метавонанд сиёнка кунанд, ҳар вақт метавонанд ки одам нанима кунанд ки ва ёро сиёнка кунанд. аммо ма дар айтани бародари тоҷик гап намезанам, аммо айтани худам ҷавоб медиҳам ки ма сиёнкачӣ надорам ки мара сиёнка кунам. масалан, ҳозир бугӯм ки ҳо ма шуморо кӯмак мекунем, биё видео кунем, мара занг мезананд ай Китай, ай Япония, ай Америка, биё моро сиёнка ки мо муҳтоҷем. ака ма омади гап мезанам, яъне мара ай Иркут занг мезананд, ай Питер занг мезананд, ай як ҷоҳои дур занг мезананд ки ма наметавонам уҷо рафта, барое ки ма бевихдной кор мекунам. сабабаш анемияй. ма бояд ки худам бурам магарам уҷа сиёнка кунам, кора партофта масалан намешава. охи масалан мо ҳам зиндагӣ дорем. баъд канали мо камай барои збора. ҳоли канали ман нав 7500 подписчикай. мардум у қадар аскирӣ намекунад ки канали ман ақаллан 10000 шава. ина бародаро, бигирен канали мара 10000 подписчика кунен. марҳамат, ма любой хел видеои збор мекунам, кӯмак мекунам, масалан фарқ надора. ина ҳамаш дар дасти худтонай. подписчикои муҳтарам, ба шумо мегӯм, ҳаматон бигирем канали мада подписатсия кунен. одамое ки маро тамошо мекунен, канали ма ҳада 10000 шава, суҷетим гирёр шава ки барои реклама кардан. бигирем падилит кунен ҳамин видеора ки ҳамин суханои ма да ҳама бураса. падилит кунен, подписатсия кунен, лайк монен, комментарияи хуб нависен. ҳамин видео распространят шава, агар чӣ мешава, яъне паҳм шава, агар тезтар подписчик мебиёяд ва суҷети ма ки гирён шид, ҳамин канали ма 10000 шид, марам ёрдам мекунам, масалан збор мекунам, кадоми муҳтоҷай, дардмандай, касалай мекунем, картои худшона мемонем. албатта масалан картои худмон намемонем, картои худшона мемонем ва рақамҳои худшона метавонед занг бизанед, бупурсед аввал, баъдан хайртона бигзоред. хай видеора дароз намекунем. хайри муҳоҷир, ай гапои ма хафа наша. масалан ма сабаби збор накардан ма гуфтам дада, масалан сабабош чандта буд. канали ма камай подписчик, ма вақт надорам ва одамое ки мада занг мезананд айраҳои дуранд. якта айраҳои дур буд, дута рости гап дар ҳамин канали буд, дута збор ҳастай ва ё худшон сиёнка кардагам, ҳамо видеоро фурдагим. и хеле мекунам бародар. масалан худшон сиёнка кунанд, ман мегирам монтаж карда дар канал мепартам. ин кор айдаст мебиёяд. агарам хеле боша, марҳамат, фарқ надора, мекунем. аммо чтобы ман худам бурам сиёнка кунам, хеле коруда бародаро вақт намеомад. боқи якта лайк бизанед ва канал видеора падилит кунен, подписатсия кунен ки канал тезтар 10000 шава, марам дар кӯмаки шуморо сар кунам. боқи худованд ҳаматон нигаҳбон боша бародаро.